Поён ку, поён ку, поён ку. Бардоштиш. Варақи тозара гирифту менависум фикрома, шабу рӯзи бешитоб ба қувват када мисраҳома, сағираи бакалане ки молиям бакалавр ягалаша багина мекалам, меканам қабр. Мара бовар ка, братам, надорум нафрат, неким дида бисёр чиза намекунам махаб. Гарчи сангдилам бошум, неки на ҳама вақт, ҳама вақт ма ҳавасманди гуфтори ҳақ. Компютера, не, компютера. Варақи тозара гирифту менависум фикрома, шабу рӯзи бешитоб ба қувват када мисраҳома. Тризера гирифтан дар кар. Чӣ хеле ҷудо? А, полни? Не, замин. Не, пол не. Мара та зал мондам, ша бибиёрмуш бо. Эй, хуй с ним. Та ман хонамон барем ша. Не, маро. Не, ты уже слишком, да, та ҳама чира хонатон будан. Дар хонатон ягон чи дорем, шумо нафаҳмидед. Қоми зинда мондозӣ. Умный видела, пиши. Ма бояд бугум чизера ки ту на Вақте ман будам аҳволи нофаҳмода, натури намешудак фаҳмонда и аҳвола. Как будто бы ма будам мёртвый, как будто бы киштан мара будам зомби. Сиёҳӣ дар дурун, чашмои сирх, инсони хуб дар дурун мирд. Таблетка не дар кораи ду. Ма ин парада бесем, дрон бояд дрон бирав. Ҳазрин шавем. New battery recharge. Хта парто кока. Возможность пеш саршта, пеш саршта, вообще. И за кадром, а? Съёмка. Не, мақсад баъд дига намегирем. Я як кадр гап пеш маска хамегим. Тамом. Дигар намегем. Всё, баъд хона. Биё ҷа как. Не, не, иси биё. Биё ака. А не, гудим хана бро. Айна улав биё ака. Вақте ман будам аҳволи нофаҳмода, натури намешудак фаҳмонда и аҳвола. Как будто бы ма будам мёртвый, как будто бы киштан мара будам зомби. Салом алейкум ба ҳама мухлисон ва подписчикони канали Бахапро ва одамое, ки моро тамошо доранд на данный момент. Ҳазор раҳмат, ки то инҷаша тамошо карден ё ки гузаронден, дар момент ширас карден. Миннатдорум. Барои моро дастгирӣ кардан фақат ханда қатӣ мегардем ва дар канал подписаться мекунем, барое ки статистикаи канал нишон медиҳад, ки 82% одамое, ки моро тамошо мекунанд, дар канал подписаться кардагӣ нестанд. А ҳисоби ки канали мо разнообразный, ҳисоби ки канали мо реклама мекунад, мақсад, сообщество мекунад, клипҳоро ҳар репероай, ҳамин хотир, мақсад, бисёр одамо медонанд, тамошо мекунанд, не ки подписаться намекунанд. Ба он хотир ман бовар дорам, ки ҳозир бисёр одамое, ки ҳозир тамошо доранд, подписаться кардагӣ нестанд. Обязательно подписаться кунем ва бинависем дар таи ролик то, что подписаться кардем, мо миннатдор мешем. Ва як бор дига хотиррасонтон мекунем, ки дар канал подписаться кунем ва лайк, коммента фаромӯш накунем ва обязательно колокольчика бичиқем, чтобы видеои нави моро тез тез ва якум шумо бинем, барое ки уже дар ози моҳи Рамазонай, чӣ мегӯям, мо хеле бекорем, уже съёмка надорем ва як гала материале, ки мо дар ролик пешина гуфта будем, як гала видеое, ки мо монтаж карда набудем, уже монтаж мекунем. Уже, может быть, практически ҳар рӯз ё як рӯз пас уже мепартоем ва пешкаши шумо мекунем. Барои ҳам қадр шумо дастгирӣ кунед, чтобы мода мотиватсия шава, чтобы одамо дилафтода нашавад, чӣ мегӯям, чтобы люди не падали лицом к стене, лицом к полу и видеоро монтаж кунанд ва кор кунанд. Ҳазор раҳмат, ки тамошо кардем. Зиндаву хонаобод бошед.